ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстон хуб ҳастед? тенҷи алом баракатум ки дар ватани азиз ҳастем, дар шаҳри Файзобод. ин Файзободи каҳна ҳисоб мешавад. гиле аму раҳе ки тарафи бигем ғарму Файзободи нав тақсим мешавад. аҳамай деҳаи чӣ буд номи ҷака? боғи мирӣ. хулоса ки ҳам як апашкаи мо хонаоша дар савдо мондаги 5 дар хона. Хона якама бибини ин меҳмонхонаи 4 та иҷа мақсад оз шуморо нишон метим. Нархи навош арзон ай. Ба ҳамаи арси агар ки бачаҳое ки дар Россия муҳоҷиро дида истоде, ба арси 1 миллион мешавад. 6 сотиқ заминиш қати бародаро. Чӣ дора? Тахта дора. Тахта дора барои мақсад соз кардан. И апа дига зурш наста. И тёр караге барои чӣ меган? Сарпачалаш меган. Хулоса ки уҷа бояд фақат шифира бизани халос. Дига апа зурш нарастай. Кадмет бачаҳо 1 миллион дори. Ба суми тоҷикӣ 190 мешава. Ва 190 сомонӣ, 190,000 сомонӣ, ну ба арси 1 миллион ҳисобш кардем. Хай бо айни ман газане 10,000 сомонӣ ягон сум арзонш мекунад. Хуб дӯстони азиз, бибинед. Инаҳа. ин меҳмонхона як хуб инҷа ки медрой коридор ина бародар бисмилlah ина як дар хонаи дига даҷа ина як дар хонаи дига дар инҷа як дар хонаи дига дар инҷа и ва як тайка инҷа. Дӯстон бояд чизга фаромӯш накунед ки бибинед инҳо ба як дар овози харҷуну як ҳангасти хара гӯш кунед бачаҳои ғариб. ҳам ба симин блок рост кардаги, ҳам ба кирпич барои гармии хонаро нигаҳ доштан, хонагӣ нигаҳ доштан дар ино кирпич кардагиам бародаро. Ва ҳам хотир масъалаша фикр накунед ки ҳамаш ина чӣ меган поястиш рехтагӣ, фақат тахтара мемуни. Тахта дора, фақат тахтара мемуни, шифритни карахту бухари. 6 сотиқ замин кадми бача нахар астед. Чикор мекунед? Занг мезане, айнуин бобоҷон салом мегӯед ва ҳамин хонаро харидорӣ мекунед. Плюс ин дӯстони азиз, ина бо иҷа чӣ меган? Қамиш меган. Як мошин реги дига иҷа рехтагӣ тайёрай. Хуб, хонаро ман айдура бори нишонӣ сангам дора. Кадмед ки агар бо ягон сохтмони караги. И 6 сотиқ замин як ҷо ҷида мешавад па? Яъне ки и хона замини шисина? Ин ҳами замини ҳами апа ҳаст. То пеши мошини моро. Ай пеши мошин ҳами хел то замин, ин ҳами хел бародари азиз 6 сотиқ замин. Ха ина ҳамсояҳо зиндагӣ карда истодиян. И ов як ҷо меябад? Не ай бола ов меяна калафои. Ина ов ҳамсояҳо зиндагӣ доранд бачаҳо. Кадмед ки ай ҳами Файзободи хонаи фурӯши 180-90 мега хай бо арзонтар мегираш. Ва руси акбор чӣ ман гуфтам ки 1 миллион бо мақсад чақчақ меша 1 миллион шам 180 меша 190 мешавзи. Хулоса ки хонаи фурӯши тайёр, фақат меандозӣ зиндагӣ мекунӣ. Мошин шароито тинҷ, раҳи нозанин. Ман ҳозир қарор дорам дар Файзобод. Ман ба худ ҳозир омадам то ҳамҷара раҳи асвалай. Убарта мактаб садиқ чӣ меган? Садиқ мегум. Мактаб, магазино, ҳамаи шароитош ҳин. Баъд чӣ ҷой масҷидтон? Дази мактаб аям. Ҳозир ай дар пеши мактаб, масҷидам дар пеши мактаб. Хуб, боз навора паҳн кунед, кадмед ки мақсад ай Файзободи кӯна, Файзободи нав. Медунед деҳаи мирӣ бо ман дар рӯи экран менависам. Ва рақамҳои модар дар рӯи экран илтимос, кадмед ки имконияти харидан надорӣ, ғам надӣ ки мардам зиндагӣ дорам. Мисол мегем вақти бозию муқоми ман шумо нест. Боз такрор мекунем. Тахтао полни ҳастан, апа? Тахтао рекашам бо доре бо ман. Чиш мегам тари бо да пешай чӣ мемонанд ку тари пачифрам доре? Пачифр хулоса тайёрай. Пачифршам ина тайёр бидай дӯстон. Пачифрш тайёрай, плюс ин рекав страпир ёшам тайёра. Фақат тинка надори тамом. Фақат шифр мехари, сағарадор мезани хонаро рост мекунӣ. Паноҳту ба худо рақамҳоро дар рӯи экран илтимос навора паҳн кунед. Чӣ ноҳияи Файзобод, деҳаи мирӣ. Хуб бародаро. Боғи мирӣ, деҳаи боғи мирӣ. Ина 5 дар хона меҳмонхона ва 4 та дига ист. Ба иҷа худат иҷа чӣ мекунӣ? Ой қама гуфтам як кам аз ин ишам ҳаст. Иҷа метунӣ оғил мекунӣ, туалет мекунӣ, баъд бо кори худат алохона мекунӣ. Паноҳту ба худо рақамҳо дар экран. Ассалому алайкум.